салом, Фарзона ҳастам бо шумо дар YouTube канали Lifestyle in Korea. Аньясеё ёробун, Фарзонаим нида. Хуб, дӯстони азиз, хуш омадед ба канали оилавии мо. имрӯз насиб бошад барои шумо як хабари хушро расониданиям. Ин хабари хуше ки тамоми шаҳрвандони Русия, яъне ки тоҷиконе ки шаҳрвандии Русияро доранд, ана ҳамин хабарро интизор буданд ва ҳамеша ҳамин хабарро дар ҳама видеоҳои ман дар зери видеоҳо, яъне дар комментариям мегузоштанд, мепурсиданд. На фақат дар ҳамин зери видеоҳо, инчунин дар WhatsApp, дар Instagram тез ҳамин саволро медоданд. Ана акнун насиб бошад вақташ расид, ман ба шумо хабари хушро бароятон мефаҳмонам. Хуб, чӣ гуна ки медонед, Федератсияи Россия бо Кореяи Ҷанубӣ шартнома доранд, яъне ки шартномае ки бе виза метавонанд шаҳрвандони Русия ба муддати 60 рӯз омада, яъне ки рафтуо кунанд. чуноне ки медонед, аз 13 ноябри соли 2013 ин шартномаро баста буданд ва як муддат аз ҳисоби COVID-19 границаро маҳкам карданд. Барои он ки касал бисёр шуд, аз амин ҳисоб сарҳад, яъне границаро маҳкам карданд ва шаҳрвандони Русия натавонистанд ки боз ба Корея биёянд, яъне дароянд. Ва инак боз насиб аз 1 апрел насиб бошад граница кушода мешавад. Аллакай ин ба имзо расид. Мисли пештара метавонанд ки шаҳрвандони Россия ба муддати 60 рӯз омада истанду раванд. Бароятон барор мехоҳам ва дӯстони азиз, як чизи дигарро бояд қайд кунам ки ана ҳамин режими безвиза боз қонуни худро дорад, яъне ки ба муддати 60 рӯз шумо вақте ки дохили Корея мешавед, яъне пеш аз Корея даромадан, бояд шумо билети туда обратнитона гирен. Баъдан бояд ҷои хоб, яъне ки меҳмонхона, яъне гостиницаро шумо бояд брон кунед, гиред. вақте ки дохили Корея мешавед, дар таможни аз шумо ана ҳамин варақаро мепурсанд ва шумо дар он ҷо пур мекунед, яъне шумо билетатонро нишон медиҳед, ҷои зистатонро нишон медиҳед, яъне гостиница. ва шахсоне ки дӯстонашон, хешту таборонашон дар Корея ҳастанд, меҳмонхона нагиранд, метавонанд ки ба хонаи дӯстонашон раванд ва шумо бояд ба муддати 60 рӯз вақте ки медарояд, бояд ҳамун муҳлататон ки тамом шуд, бояд ки ҳатман Кореяро тарк кунед, яъне ки баъд аз 60 рӯз бояд баромада равед. ҳастанд нафароне ки меоянд, ҳамин ки дохили Корея шуданд, сразу дохил мешаванд, ё ин ки ҷои кор медароянд, сразу визаи корӣ мегиранд. Барои ҳамин инаш бошад аз худи шумо вобаста аст. агар ки ҳушёру зирак бошед, яъне шустри бошед, метавонед ки худро дар ҳамин ҷа вақте ки омада даромадед, худро ҷо кунед ягон ҷо. Муҳим ки ба Корея даромадан аст. вақте ки даромадед, баъдан худро метавонед ки дар ягон ҷояш ҷо кунеду истеду зиндагӣ кунед, кор кунед, масалан вазнинии бори зиндагиро ба пеш кашонед. бароятон бурдбориҳо, комёбиҳоро таманно дорам. як додар пурсиданд ки метавонед гӯед ки дар Душанбе кадом донишгоҳро таҳсил кардед. албатта метавонам гуфтам, ман донишкадаи забонҳо ба номи Сотим Улуғзодаро хонда хатм кардам. ихтисоси тарҷумони забони кореягӣ, инчунин дар донишгоҳи Кемёнги Кореяи Ҷанубӣ хондам, тамом кардам. боз ҳамин додар пурсиданд ки апай Фарзона, чанд кас гуфтанд ки сафари Корея аз Тоҷикистон бевиза шудааст ва дар YouTube ҳам дидам, лекин бисёриҳо ба виза мегӯянд. илтимос ҳаминро аниқ кунед. раҳмат додар барои таманиёт. баъдан ҷавобам ҳамин аст ки додари азиз, дар аввал гуфта гаштам, ин мавзӯъро боз мегӯям. аз Тоҷикистон не ё аз Россия, яъне шаҳрвандони Россия метавонанд ки ба Корея оянд. он шахсоне ки, яъне тоҷиконе ки шаҳрвандии Русияро доранд, метавонанд бе виза ба муддати 2 моҳ омада раванд ба Корея. боз як саволи дигар. салом алейкум, дар он ҷо замин қимат ё арзон? албатта ки қимат аст дар ин ҷо замин. салом алейкум, метавонед гӯед ки роҳҳо кушода шудааст ё не? апаҷон, барои якум бор рафтан мо бо худ чӣ қадар маблағ гирем? оиди маблағ ҳамин қадар мегӯям ки ин аз нақшаи омаданатон вобаста аст ки шумо бо кадом виза меоед: хондан, тамошо ё кор ё ин ки табобат. табобату тамошо қимат аст, онро аз посолствои Корея дар Тоҷикистон рафта мепурсед. оиди хондан бошад, дар донишгоҳҳояш ман барнома алоҳида тайёр кардагӣ ҳастам, маблағҳояшро низ гуфтагӣ ҳастам. баъдан ҳар сол маблағҳо ҳар гуна мешаванд, боло мешаванд ё пас намешаванд. албатта ки боло мешаванд. чуноне ки медонам, семестрҳояш аз $1500 ё ин ки $2000 сар мешавад то $4000-5000, вобаста аз ихтисос аст. дар як сол 2 семестр аст.
ғайри ин зиндагии хурдану пӯшидан яъне квартира ҳамаи ин дохил мешавад. шахсоне ки масалан аз ҳисоби худ ба Корея барои хондан меоянд, квартираш бошад аз $200 сар мешавад то $500. ғайри ин шумо боз депозит месупоред, яъне депозит аз $1000 сар мешавад то $5000, баъдан то $10000. ин танҳо дар шаҳри мо, яъне дар шаҳри Тегу. дар дигар шаҳрҳо масалан дар Сеул, дар Инчон хонаҳо беҳад қимат ҳастанд. як моҳа пули квартира $1000 мебошад, аз 1000 сар мешавад ва депозити ино бошад беҳад дар осмон аст, қимат аст аз $5000 то $10000, $15000. баъзе шаҳрҳо ҳастанд ки номашон паст аст, яъне ки номдор нестанд, машҳур нестанд. дар он ҷо хонаҳо арзон ҳастанд, зиндагӣ карданам камакак арзон ҳастакун, камакак. барои омадан бошад, барои шумо тавсия медиҳам ки забонро каму беш бояд донед. пеш аз омадан ба Корея ҳатман ки шумо бояд дуюм қабати забони кореягиро донед, яъне урвини дуюмро дошта бошед. вақте ки шумо дар посолство документ месупоред пеш аз ба Корея равон кардан, яъне қабати забондонии шуморо ҳатман ки мепурсанд. вақте дуюм қабатро дошта бошед, баъдан метавонед ки шумо ҳуҷҷат супоред. инчунин агар ҳам оед бе донистани забон азоб мекашед. як бародари дигар навистанд ки салом апаш, ман бисёр мушкили вазнин дорам, чӣ хел ба Корея равам? ман якум бор ба Русия омадам, як мешавад кор наёфтам, чӣ хел ба Корея равам? хуб додарҷон, ман мефаҳмам ҳамаатонро. ба ман агар мебуд, яъне ки ҳамин давлат да дасти ман мебуд, ҳамаро даъват карда ҳама тоҷикоро меовардам, лекин афсӯс ки аз дасти ман ҳеҷ чиз намеояд. ман кӯшиш мекунам ки ҳамин роҳҳои ба Корея омаданро фаҳмонам, роҳҳои зиндагӣ, ё ин ки ягон хабарҳо шавад зуд ба шумоён кӯшиш кардам мерасонам. инчунин оиди зиндагию роҳҳои омадан ба Кореяро мефаҳмонам. ва оиди виза бошад, яъне виза додан, даъват кардан, ман имконият надорам. бисёриҳо менависанд ки наметавонед моя даъват кунед, мо хизмататонро бармегардонем. апаҳою акаҳои азиз, ман беҳичӣ ба шумо хизмат мекунам. хизмати ман танҳо хабарҳоро расондану роҳҳои ба Корея омадан, зиндагӣ кардан, яъне хабарҳое ки дар Корея мешавад ба шумо расонидан аст. дигар оиди виза равон кардан, ин хел чизо ба ман имконият надорам. додарҷон, агар шаҳрвандии Русияро дошта бошед, марҳамат биёед. вақте омадед, даромадед Корея, ҳушёрӣ карда зуд худтона ҷо кунед, яъне кор кунед, визекорӣ гиред, ё ин ки дохил шуда дар донишгоҳҳо хонед. ҳушёр шавед, шустри шавед. вақте ки дигар давлатҳо мебиёед, ҳатман ки ҳушёр шавед, роҳатона кушоед, пеши роҳатона кушода, чашмотона кушода, ҳушёр шуда зиндагитона пеш барен, худотона ҷо карда. хуб дӯстони азиз, ана ҳамин шахсоне ки таманниётҳои хуб карданд, дуоҳои хуб карданд, ташаккури зиёд мегӯям барои шумо, барои суханҳои хубатон. худоҷон, ана ҳамин суханҳои хубе ки шумо барои мо мекунед, ҳатман ки ба шумо баргардад. ва ҳама вақт ана ҳамин Абубакр Ҳакимов ба фикрам ки зан ҳастанд, ҳамеша суханҳои хуб менависанд. апа мешавед ё бародар мешавед, раҳмати калон барои ана ҳамин суханотону барои дастгирӣ карданатон. худо шуморо низ нигаҳбон бошад, шумо низ беҳтаринед. ва нафароне ки ҳамеша дуоҳои хуб мекунанд, яъне ки таманниётҳои хуб мекунанд, раҳмати калон ба ҳамаатон, ташаккури зиёд барои дастгириятон. ва дар ин ҷо бошад бо ҳамаи шумо хайру хуш мекунам, раҳмати калон барои будану дастгирӣ карданатон. то барномаҳои оянда дар паноҳи худо бошед. ёробун то маннаё аннян.